солҳои охир таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати кишвар ба соҳаи сайёҳӣ имкон дод ки дар баробари афзун гардидани шумораи сайёҳон ширкатҳои сайёҳии ватанӣ низ зиёд гарданд. дар 5 соли охир ба кишвари мо беш аз 3.9 миллион нафар аз ҷумла соли 2022 1 миллион нафар сайёҳон ворид гардиданд. дар ин давра барои пешниҳоди хизматрасонӣ ба онҳо беш аз 600 ва танҳо соли 2022 100 иншооти инфраструктураи сайёҳӣ сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. тоҷикистон бо мероси бойи таърихию фарҳангӣ, табиати нотакрор, кӯлҳо, ҳайвоноту растаниҳои нодир, инчунин кӯҳҳои баланд дар олам муаррифӣ шудааст ва маҳз ҳамин омил асоси рушди сайёҳии мамлакат гардидааст. барои рушди ин соҳа дар ҷумҳурии тоҷикистон заминаҳои зарурии меъёрии ҳуқуқӣ фароҳам оварда шудааст ва дар ин самт як силсила чораҳои ҳавасмандкунӣ низ амалӣ гардиданд. танҳо дар давоми 5 соли охир якчанд минтақаҳои байналмилалии сайёҳӣ ташкил ва меҳмонхонаҳо ва марказҳои тиҷоратӣ ба талаботи муосир ҷавобгӯ сохта ба истифодаи умум пешниҳод гардид. дар ҳолати таҳияи маводи ҷалбкунандаи сайёҳии миллӣ дар заминаи ёдгориҳои нодири табиию таърихӣ ва хусусиятҳои рекреатсионии ҷумҳурӣ ва пешрафти самараноки он ба бозори ҷаҳонии туристӣ воридшавии бештари сайёҳони хориҷӣ ба тоҷикистон таъмин карда мешавад. дар замони муосир соҳаи сайёҳӣ яке аз самтҳои сердаромадтарин иқтисодиёти ҷаҳон ба шумор рафта барои ба шуғл фаро гирифтан ва беҳтар намудани сатҳи сифати зиндагии мардум шароит муҳайё месозад. ва албатта соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон бевосита зери таваҷҷӯҳи асосгузори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам ҷаноби олӣ қарор дорад ва рӯз аз рӯз рушд намуда истодааст ва бевосита бо дастури ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат соли 2018 стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 таҳия ва қабул карда шуд ки ин санади муҳими соҳавӣ ҳадаф мақсад ва самтҳои афзалиятноки рушди соҳаи сайёҳиро то соли 2030 муайян месозад ва ин санад дар 3 марҳила татбиқ карда мешавад. марҳилаи аввал ки нақша чорабиниҳо барои давраи солҳои 2019-2020 таҳия ва қабул карда шуд ки имсол дар давраи анҷомёбист ва марҳилаи дуюм аллакай нақшаи мазкур барои солҳои 2023 ва 2026 таҳия ва қабул карда шуда барои тасдиқ ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод карда шуд ва марҳилаи сеюм барои солҳои 2027-2030 татбиқ карда мешавад. ин санад омили ташаккули нақшаҳо ва роҳнамои ташаббусҳои соҳибкории шаҳрвандон дар соҳаи сайёҳӣ ба ҳисоб меравад. инак аз қабул гардидани стратегияи рушди сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 5 сол сипарӣ шуд. дар ин давра кадом корҳо анҷом дода шуданд ва натиҷаҳо чӣ гуна мебошад? айни замон зиёда аз 30 объекти инфраструктури сайёҳӣ аз ҷумла маҷмӯъаҳои сайёҳӣ, меҳмонхонаву осоишгоҳҳо, базаҳои лижаронӣ, боғҳои фарҳангию фароватӣ бунёд аз навсозӣ гардонида шуда истодаанд. аз ҷумла дар ҷумҳурии тоҷикистон бо фароҳам овардани анамин имтиёзҳо меҳмонхонаҳо барои беҳтар гардонидани сатҳи хизматрасонӣ ва баланд бардоштани дараҷаи ситорагузории худашон меҳмонхонаҳоро аз навсозӣ карда ба стандартҳои байналмилалӣ мутобиқ намуда истодаанд. дар сиёсати иқтисодию иҷтимоии ҷумҳурии тоҷикистон танзими шароити мусоид барои рушди соҳаи сайёҳӣ ва такмили сиёсати давлатии идоракунии соҳа афзалият дода шудааст. аз ҷумла вобаста ба ин дар паёми навбатии хиш ба маҷлиси олӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар бораи самтҳои сиёсати дохилу хориҷи мамлакат гуфта гузашта бобати боз ҳам ҷонгардонии фаъолияти кумитаи дахлдори сайёҳии кишвар чунин таъкид доштанд. барои таъмин намудани рушди минбаъдаи соҳаи сайёҳӣ зарур аст ки кумитаи рушди сайёҳӣ корро ҷиҳати зиёд кардани номгӯи хизматрасониҳои сайёҳӣ, баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳо дар соҳа, роҳандозии васеъи сайёҳии табобатӣ, экологӣ ва кӯҳнавардӣ густариш бахшад. дар ин раванд бояд ба масъалаҳои самаранок ва бо сифати баланд татбиқ намудани лоиҳаҳои сармоягузории соҳа, идома додани бунёди инфраструктури сайёҳӣ ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯй, баландбардоштани мавқеи байналмилалии кишвар, ташаккули бренди миллии фарогири имкониятҳои сайёҳӣ ва муаррифии он дар арсаи ҷаҳонӣ, инчунин таъмини иқтидори кадрии соҳа диққати ҷиддӣ дода шавад. кишварҳои ҳавасманд пайваста талош мекунанд ки бо фароҳам овардани шароити
مساعد خدمترسانی توجه بیشتری سیاحان رو به کشورهای خود جلب کنند، چون جمهوری تاجیکستان 93% آن رو کوه‌ها تشکیل میکنند و زیاده از 3000 یادگاری تاریخی و فرهنگی که در حدود کشور به قید گرفته شدند و مخصوصا حدودهای طبیعی محافظت شونده طبیعت تاجیکستان که زیاده از 20% قلمرو تاجیکستان رو در بر میگیرد، برای رشد سمت‌های افزایش‌یابی سیاحی از جمله سیاحی تاریخی و فرهنگی، طبیعتی و سالمگردانی، اکولوژی، ورزشی، کوهنوردی و شکار بین‌المللی مساعدت میکنند و تحلیل‌ها و پرسش‌ها میان سیاحان نشان میدهند که اکثر سیاحانی که به تاجیکستان تشریف میارند محض به همین نمودهای سیاحی مراغ ظاهر میکنند و در این سمت از جانب مقامی وکالتداری دولتی در همکاری با مقامات محلی و شرکت‌های سیاحی که پیشبرنده مجموعه خدمت‌رسانی ها برای سیاحان میباشند، چاره‌های ضروری اندیشیده شده در این سمت خط‌سیرها و برنامه‌های جالب همساله پیشنهاد کرده میشوند. قابل ذکر است که وابسته به این در جمهوری تاجیکستان سالهای 2019-2021 همچون سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی اعلان گردید. تاجیکستان با طبیعت دلفریب و قله‌های آسمان بوس، دریاهای خروشان و آبهای مصفا، چشمه‌های درمانبخشش از نظر سیاحان پنهان نمی‌ماند و این عامل‌ها امکان می‌دهند که سیاحی اکولوژی رشد یابد. طبیعت تاجیکستان غیرعادی بوده به سیاحان در یک وقت می‌توان دو فصل زمستان و تابستان را پیشنهاد کرد. در این زمینه به راه ماندن همکاری‌ها با دیگر مملکت‌های جهان با مقصد معرفی نمودن ظرفیت‌های سیاحی جمهوری تاجیکستان از بندهای مکمل استراتژی به حساب می‌رود. در این زمینه کمیته رشد سیاحی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان همچون مقام وکالتدار با دولت‌های خارج همکاری نموده در نمایشگاه‌های بین‌المللی امکانات‌های سیاحی تاجیکستان را معرفی نموده است. یکی از سمت‌های دیگری فراگیری استراتژی این مناسبت‌های برای ماندن مناسبت‌ها با دولت‌های خارجی میباشد که در این دوره ما با 13 دولت خارجی علاقه سازنامه و یادداشت‌های تفاهم را دست دولتی به امضا رساندیم و در دایره این سندهای بین دولتی علاقه جمهوری تاجیکستان نمایندگان ساختار صحوی خب بخش خصوصی شرکت‌های سیاحی و هنرمندان کشور در نمایشگاه سطح بین المللی شرکت ورزیدند که در این دوره ما در نمایشگاه بین المللی در فدراسیون روسیه، در آلمان، در فرانسه، امارات متحده عرب، خب عربستان سعودی، جمهوری اسلامی ایران، ژاپن، قزاقستان و جمهوری ازبکستان علاقه شرکت ورزیدند و به واسطه امکانات‌های سیاحی تاجیکستان را به معرض تماشا گذاشتند و برای جلب سیاحان به جمهوری تاجیکستان خب از تمام امکانات‌ها استفاده نمودند و البته در دایره این سفرها به خارج کشور علاقه شماره سیاحان به تاجیکستان روز از روز زیاد شده است و ما همزمان در دایره این سفرها بین شرکت‌های خصوصی یعنی شرکت‌های سیاحی تاجیکستان و خارجی سازنامه و یادداشت‌های تفاهم زیاد رو به امضا رساندیم و امروز ما توانستیم که تا امروز نماینده واسطه اخبار عامه خارجی رو به تاجیکستان از جمله از آلمان، از جمهوری اسلامی ایران، از امارات متحده عرب، از عربستان سعودی، از فدراسیون روسیه، از جمهوری ازبکستان به تاجیکستان دعوت نمودیم که آنها به واسطه از امکانات‌های سیاحی تاجیکستان خودشان دیدن نمودند و طریق واسطه اخبار عامه اون کشورها و شبکه‌های اجتماعی امکانات‌ها به معرض تماشا گذاشته شدند. در زمان معاصر یکی از ساحه‌های سردرآمدترین اقتصادیات در جهان غیر از رواج و رونق یافتن صنعت و استحصالات این ساحه سیاحی میباشد. در زمینه رشد بخشیدن ساحه مورد نظر امکان فراهم می‌آید که آدمان به شغل برای طبیعت به خطر فرا گرفته شده سطح زندگی اهالی به مراتب بالا رود.
пеш аз ҳама барои қабули меҳмонон ин омода будани қабул барои меҳмонон барои хизматрасони меҳмонон аст. Ин ҳам бошад омода кардани мутахассисон. Албатта дар ин самт мо аллакай имкониятҳои бузург дорем ки мо дар ин самт чорандешӣ намуда истодем, мутахассисонро омода карда истодем. айни замон дар ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 230 ширкатҳои сайёҳии ватанӣ фаъолият мекунанд ки дар бозори соҳаи сайёҳӣ фаъолона иштирок мекунанд. сол то сол ҷуғрофияи ташрифоти шаҳрвандони хориҷӣ ба ҳайси сайёҳ ба тоҷикистон зиёд гашта истодааст. солҳои охир намояндагони беш аз 150 мамлакати дунё ба ҳайси сайёҳ ба тоҷикистон, яъне шаҳрвандонаш ба ҳайси сайёҳ ворид мешаванд. дар тоҷикистон имкони мушоҳидаи иқлим ва табиати мухталиф вуҷуд дорад ки танҳо хоси диёри мост. сайёҳон имкон доранд ки дар як рӯз аз гармии тафсони водии вахш ба хунукиҳои арктикии барфҳои доимии помир ворид гардида, ҳам аз табиати зебои водӣ, ҳам аз манзараҳои дилнишини доманакӯҳо ва ҳам аз қуллаҳои барфпӯши иқлими кӯҳистон баҳравар бошанд. санди дигаре ки кумита барои таблиғу ташвиқи имкониятҳо чорандешӣ намуда истодааст, ин фаъолтар кардани портали сайёҳии тоҷикистон ки имрӯз бо 8 забон имкониятҳои сайёҳӣ дар он ҷой дода шуданд ва ҳарчи бештар мо ба нақша дорем ки бо дигар забонҳое ки имрӯз таваҷҷӯҳ ҳаст мо онро тарҷума ва пешниҳод кунем ва сатҳу сифати ин порталро болотар бардорем ва ҳарчи бештар маълумотҳоро дар он ҷо кунем ва албатта ҳарчи бештар муаррифии имкониятҳои тоҷикистонро дошта бошем. ҳукумати мамлакат барои ҷолибияти соҳибкорон ба соҳаи сайёҳӣ аз ҷумла барои сармоягузорони дохилию хориҷӣ имтиёзҳои зиёд фароҳам овардааст. дар марҳилаи аввал барои бунёду аз навсозии маҷмӯъаҳои сайёҳӣ, инфрасохторҳои сайёҳӣ ва дигар самтҳои сайёҳӣ заминаҳои ҳуқуқию иқтисодӣ фароҳам овардааст. бо қабули санадҳои нерӯи ҳуқуқӣ ширкатҳои сайёҳӣ дар 5 соли аввали фаъолияташон аз андоз аз фоида воридоти таҷҳизоту техника ва масъулияи сохтмонӣ барои бунёди инфрасохтори сайёҳӣ аз андоз аз арзиш илова шуда ва боҷи гумрукӣ озод гардиданд. андозаи боҷи гумрукӣ барои воридоти автомошинаҳои нав бо мақсади сайёҳӣ 50% коҳиш дода шудааст. сайёҳии экологӣ яке аз намудҳои туризми табиӣ ба шумор меравад ки ҳадафи асосии он муаррифии табиати бою рангини кишвар ба сайёҳон, ҳифзи табиат ва расонидани таъсироти пурра ба комплексҳои табиӣ мебошад. асоси туризми экологиро ҳимояи муҳити атроф ташкил медиҳад. дар навбати аввал ташкили сайёҳат бо теъдоди ками иштирокчиён ба минтақаҳои табиӣ ва бо зиёрати маконҳое ки дорои аҳамияти таърихи фарҳангӣ ҳастанд бо мақсади амалӣ намудани барномаҳои муҳофизат ва истифодаи оқилонаи захираҳои табиӣ гузаронида мешавад. мувофиқи тавсифи ташкилоти умумии ҷаҳонии сайёҳӣ, туризми экологӣ ин сайёҳати эҳтиёткорона ва пурмасъулият ба минтақаҳои табиӣ ки он ҷо ҳифзи муҳити атроф дар назар дошта шуда эҳтироми мардуми маҳаллӣ бояд ҷо дошта бошад, ташкил карда мешавад. имрӯзҳо масъалаи ҳифзи муҳити зист ҳамаи кишварҳоро ба ташвиш овардааст ва пешгирӣ аз тағйирёбии иқлим вазифаи ҳар як афроди ҷомеа ба шумор меравад. дар ин сатҳ кормандони ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пеш аз ҳама барои устувории захираҳои табиӣ аз ҷумла олами наботот, ҳайвонот бояд кӯшишҳо ба харҷ диҳанд. имрӯзҳо барои беҳдошти ҳифзи муҳити зист дар қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон барои кабудизоркунӣ бо қарори раисони шаҳру ноҳияҳо ва вилоятҳо ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба кабудизоркунӣ таъсис дода шудааст ки дар соли 2021 ва 2022 ба миқдори 1 миллион 430 ҳазор бех навниҳолони дарахтони сояафкан ҳамешасаб ва ороиши аҳамияти экологӣ дошта шинонида шудааст ки дар натиҷаи нигоҳбини ниҳолҳо сабзиш ва миёнаи ниҳолҳо 70%-ро ташкил медиҳад ки нисбати соли гузашта нисбати соли 2021 ин 10% зиёд мебошад. дар стратегияи рушди сайёҳии ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 мавҷудияти мероси бои таърихию фарҳангии тоҷикистон, табиати нодири он
бо кӯлу набототу ҳайвоноти нодир инчунин кӯҳҳои баланд омили асоси рушди соҳаи кишвар шудааст. бояд зикр кард ки сайёҳии экологӣ дар навбати худ дар замони муосир яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи сайёҳӣ барои Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дар пешрафти илм, рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолӣ, ҳамзамон барои муаррифии табиати гуногунранг ва захираи бои гуногунии биологии кишвар ба ҷаҳонёну ҷалби сайёҳони хориҷӣ ва ба ин васила баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолии кишвар нақши басо муҳим дорад. барои рушд намудани намудҳои алоҳидаи сайёҳӣ, аз он ҷумла сайёҳии экологӣ, илмию маърифатӣ, сайёҳати сайругаштӣ, таърихию фарҳангӣ ва кӯҳнавардӣ, захираҳои бузурги кишвар дар ҷумҳурӣ имконият медиҳад. асри 21 агарчи аз якҷониб бо рушди дастовардҳои технологӣ барои инсоният шароити арзандаи зиндагиро фароҳам оварда бошад, аз ҷониби дигар башарият дар ин аср дучори мушкилиҳое гардидааст ки наметавонад онро дар танҳоӣ ҳал намояд. чун ин мушкилот хоси як давлат ва як миллат набуда, тамоми сайёраро фаро мегирад. аз ин рӯ ин гуна масъалаҳо ки хусусияти глобалиро касб намуданд, дар ҳама давру замон зери таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумату давлатҳо ва созмонҳои ҷаҳонӣ қарор гирифта, тадбирҳои мушаххас барои ҳалли онҳо андешида мешавад. рушди саноат, техникаву технология, истифодаи барзиёди сарватҳои табиӣ, ифлосшавии муҳити зист ва зиёдшавии аҳолӣ дар соҳаи экология боиси ба вуҷуд омадани мушкилоти навбанав мегардад. дар ҳақиқат инсон дар ягон шароит наметавонад аз ҳалли муаммоҳои экологӣ рӯй гардонад, зеро ҳал нагаштани чунин муаммоҳо метавонад ба ҳаёти инсон таҳдидовар бошад. яке аз омилҳои пайдоиш ва ташаккулёбии туризми экологӣ вобаста ба хусусияти оммавӣ пайдо кардани туризм, зиёд шудани сарбории антропогенӣ бо захираҳои табиӣ ва фарҳангию таърихӣ мебошад. туризми экологӣ аз доираи васеъи сайру сайёҳатҳо ва хатсайрҳои маърифатии таълимӣ барои мактабиён ба мисоли экскурсияҳо шурӯъ шуда, то хатсайрҳои мунтазами туристиро ба боғҳои миллӣ ва маъунгоҳҳо дар бар мегирад. дар шароити мусоид якчанд намудҳои туризми экологӣ маълум аст. яке аз намудҳои туризми экологӣ сайёҳат ба минтақаҳо ва мавзеъҳои табиӣ мебошад. дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон 13000 намуди ҳайвоноти ваҳшӣ паррандагон ба қайд гирифта шудааст ки аз он 222 намуди он ба китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил мебошад. аз ин 5 намуди он барои шикори ғаниматӣ гузаронидан тибқи фармоиши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола бо мувофиқа бо вазорати идораи дахтор ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шуда, квота аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷудо мегардад ки аз тарафи кумитаи ҳифзи муҳити зисти ҷумҳурии Тоҷикистон ба хоҷагии шикорие ки дар ҳудуди хоҷагии шикорӣ ташкил карда шуданд ба китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил мебошанд, иҷоза дода мешавад. инро гуфтанӣ ҳастам ки асосан шикори ғаниматӣ аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронда мешавад. якумаш ки маблағи калон талаб мекунад. мисол мана инҷа бузи пармашохи ҷудо мешавад, винтароги казор мегӯянд. ин камаш 365000 сомонеро ташкил метиҳад барои пардохти як сар барои шикор намудан ва 3200 сомон барои гирифтани иҷозатнома. ин маблағи 365000 сомон, ин маблағи як сар бузи кӯҳи пармашох, 3200 сомон барои гирифтани иҷозатнома, 640 сомон барои баррасӣ. ин қариб маблағи 380000 сомонро ташкил медиҳад ки ина танҳо аз тарафи шаҳрвандони хориҷӣ бо ҷалби ширкатҳое ки фаъолият ширкатҳои хоҷагии шикорӣ ки фаъолият мекунанд гузаронда мешавад. сайёҳии экологӣ фазои беғубори берун аз шаҳрро дар бар мегирад. бо ин мақсад ҳадафи боғҳои миллӣ хеле муҳим аст ки он 22% ҳудуди Тоҷикистонро ташкил медиҳад. пойгоҳи мамнунгоҳи Зоркул, Ромид, бешаи Палангон, Дашти Ҷум ва боғи миллии Тоҷикистон табиати хеле ҳам бою рангин доранд. навъҳои нодири растанӣ ва бахусус ҳайвоноте ки ба китоби сурх ворид гардидааст, аз қабили бузи морхур, архари кӯҳӣ машҳур бо номи Маркополо, меши бухороии Уриал, оҳуи бухороӣ, бабри барфӣ, хирси малаи тионшонӣ, уқоби кӯҳӣ, ғози ҳиндӣ дар ин мамнунгоҳҳо сукунат дошта аз ҷониби давлат таҳти ҳимоя қарор доранд.
оиз ба ҳифзи олами ҳайвонот ва пешгирӣ аз шикори ғайриқонунӣ дар соли 2022 аз ҷониби нозирони давлатии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба миқдори 304 адад протоколҳои ҳуқуқоникии маъмурӣ тартиб дода шудааст, ки ба маблағи 57924 сомонӣ аз ҷумла аз он ситонида шуда 48922 сомонӣ, ки 84%-ро дар бар мегирад. имрӯзҳо барои шикори ҳайвоноти нодир аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон як меъёри муайян ҷудо карда мешавад, ки барои шикори ҳайвоноти нодир аз ҷумла барои шикори гӯсфанди кӯи Марко Поло, бузи пармашох, гӯсфанди кӯи Уриал. ҷиҳати рушди туризми шикор ва ҷалби сайёҳони хориҷӣ барои солҳои 2017-2018 аз тарафи ҳукумати ҷумҳурӣ қарор қабул гардид. бо ин мақсад аз тарафи кумитаи ҳифзи муҳити зист барои шикори 85 сар гӯсфанди кӯҳии Марко Поло, 3 сар гӯсфанди кӯҳии Бухороии Уриал, 12 сар бузи пармашох яъне морхур ва 6 сар бузи кӯҳии Сибирӣ квота ҷудо гардид. аз моҳи сентябри соли 2017 то марти соли 2018 ба ҷумҳурӣ 150 сайёҳони хориҷӣ бо мақсади туризми шикор муроҷиат намуданд, ки аз ин шумора 54 нафарашон шаҳрвандони Иёлоти Муттаҳидаи Америка, 8 нафар Русия, 4 нафар Мексика, 3 нафар Италия, боқимондаҳо шаҳрвандони Олмон, Чили, Норвегия, Канада, Қазоқистон, Белгия, Эрон ва як қатор кишварҳои дигари хориҷӣ мебошанд. бояд қайд кард, ки саршумори ҳайвоноти нодир дар соли 2022 аз ҷумла бузи кӯҳии пармашох ба 6399 сар расидааст. гӯсфанди кӯҳии Марко Поло бошад ба 29121 сар, гӯсфанди кӯҳии Уриал Бухоро яъне 2750 сар, бабри барфӣ бошад ба 350 сарро ташкил медиҳад. инчунин хирси малайти аншонӣ бошад дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон 800 сарро ташкил медиҳад, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои афзудани ҳифзи олами набототу ҳайвонот ҳамаи чораҳо меандешад. инчунин кормандони соҳаи ҳифзи муҳити зист ба мақсади баланд бардоштани маърифати шаҳрвандон дар соли 2022 ташкилоти ҷамъиятҳо дар шаҳру ноҳияҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ дар самти тозагии соҳил ба табдил додани кишвари сабз таъбирҳои заруриро меандешанд. қобили зикр аст, ки аз тарафи Ассотсиатсияи шикорчиёни ҷумҳурӣ ширкатҳои ватание, ки ба туризми шикор машғуланд, барои қабули шикорчиёни чӣ дохилӣ ва чӣ хориҷӣ меҳмонхонаҳои ба талаботи замона мувофиқ сохта истодаанд. дар ҳудуди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ширкатҳои сайёҳии шикории Барс, Бадахшон, ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди Мурғоб дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин, ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди Саёд тибқи ҳамаи талаботҳои зарурии хонаҳои шикорчиён сохтаанд. барои шикор фақат ҳайвоноте иҷоза дода мешаванд, ки синнашон аз 7 то 8 сола бошад. ҳайвоноти синни аз 7 сола болоро шикорчиёни ҳирфавӣ тавассути дурбинҳои махсус аз рӯи якчанд нишонаҳо, бузург будани шохҳо ва суръати ҳаракаташон муайян мекунанд. аз тарафи дигар шикорчиёни хориҷӣ майл ба ҳайвоноти шохашон майда надоранд. дар ҷараёни шикор намояндагони мақомоти давлатии ҳифзи муҳити зист иштирок намуда назорат мебаранд. тибқи ақидаи олимону коршиносони сайёҳии экологӣ яке аз шаклҳои алтернативии идоракунии муҳити зист воситаи ҳифзи гуногунии биологии маҳаллӣ ва захираҳои табиӣ буда, ҳифзи захираҳои асосии муҳити табиӣ, унсурҳои инфиродӣ ва гуногунии биологии ҳайвонот ва наботот манфиатдор аст. принсипҳои аз сайёҳии экологӣ аз пешгирӣ кардани оқибатҳои таъсири манфии инсон ба табиат, нигоҳ доштани устувории экологии муҳити зист, кӯмак ба чорабиниҳое, ки барои рушди муҳити иҷтимоии фарҳангии маҳаллӣ ва ҳифзи табиат иборат мебошад. ва мусаллам аст, ки кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушди сайёҳии экологӣ ва назорати он таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, дар ин самт низ фаъолият менамояд. бояд тазаккур дод, ки дар ин соли 2022 кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи татбиқи стратегияи рушди сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 бо мақсади рушди намудҳои алоҳидаи сайёҳӣ, аз он ҷумла сайёҳии экологӣ, муаррифии табиати беназир ва гуногунии биологии кишвар тадбирҳои мушаххасро амалӣ намуда истодааст. бояд гуфт, ки таваҷҷӯҳи чӣ сайёҳони дохилӣ ва чӣ хориҷӣ ба ҳудудҳои табиии махсус муҳофизатшавандаи кишвар аз ҷумла мамнӯъгоҳҳо ва паркҳои табиии давлатӣ зиёда буда, дар ин ҷода
дар соли 2022 кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади муаррифии табиати нотакрору экосистемаи хоси кишвар ва гуногунии биологии он иқтидори бузурги Тоҷикистон дар соҳаи сайёҳии экологӣ, илмию маърифатӣ ва сайёҳии сайругаштӣ шумораи зиёди лавҳаҳои видеои доир ба ҳудудҳои табиии махсус муҳофизатшаванда аз ҷумла мамнӯъгоҳо ва паркҳои табиии давлатӣ, инчунин захираҳои гуногуни биологии онҳо ва як филми мустанад доир ба мамнӯъгоҳи табиии давлати дашти ҷум ва яке аз намудҳои нодиртарин олами ҳайвонот бузи кӯҳии пармашох, ки мамнӯъгоҳи мазкур ареали асосии панҷшавии он ба ҳисоб меравад, омода намуда бевосита тавассути шабакаҳои телевизионӣ марказӣ ва маҳаллӣ ба аҳли омма муаррифӣ карда шудааст. Инчунин дар соли ҷорӣ Кумитаи ҳифзи муҳити зист бо мақсади рушди намудҳои алоҳидаи сайёҳӣ дар ҳудудҳои табиии махсус муҳофизатшаванда аз ҷумла сайёҳии экологӣ, илмию маърифатӣ, зиёратӣ, тарихию фарҳангӣ ва сайёҳати сайругаштӣ 4 хатсайри сайёҳӣ аз он ҷумла дар парки табиии тарихии Ширкен ва резервати биосферии Ромид таҳия ва омода карда дар баробари ин тавассути шабакаҳо ва сомонаҳои интернетӣ тарғибу ташвиқи объектҳои ҳудудҳои табиии махсус муҳофизатшаванда гардонда шудааст. вуруди сайёҳон ба Тоҷикистон аз он шаҳодат медиҳад, ки соҳаи сайёҳӣ ба тадриҷ рушд намояд. боз ҳам бештар истифода гардидани захираҳои сайёҳии ҷумҳурӣ ва ба сайёҳон шароити мусоид муҳайё кардан муҳим мебошад. роҳи дигари муҳим дар самти муаррифии зарфиятҳои сайёҳӣ ин фаъол будан дар шабакаи интернет аст. аз наворҳои шабакаҳои телевизионӣ ва сомонаҳои интернетӣ пайдост, ки аксар сайёҳони ба кишвари мо ташриф оварда сабаби асосии омаданашонро дар табиати зебои нотакрор ва кӯҳсор будани Тоҷикистон баён мекунанд. аз маълумотҳои оморӣ бармеояд, ки сол аз сол шумораи сайёҳон ба мамлакат зиёд шуда истодааст. бо назардошти чунин тамоюл бо мусоидати ҳукумати ҷумҳурӣ корҳои зиёде барои ҷалби сайёҳон анҷом дода шуда истодаанд. туризм ҳамчун соҳаи муҳими иқтисодиёт ба назар гирифта шуда, як қатор чорабиниҳо барои рушди он доир шуда истодаанд. дар давоми соли 2022 бештар аз 50 ролики таблиғотӣ вобаста ба зарфиятҳои сайёҳии минтақаҳои ҷумҳурӣ таҳия карда шуданд. он имрӯзҳо тавассути воситаҳои имконпазири иттилоотӣ тарғибу ташвиқ карда мешаванд. албатта тарғибу ташвиқи зарфиятҳо аз на танҳо аз ҷониби мақоми ваколатдори давлатӣ ва ҳамзамон аз ҷониби тамоми вазорати идораҳои дахлдор, ҳамзамон мақомотҳои маҳаллӣ анҷом дода мешаванд, ки то мо тавониста бошем зарфиятҳои сайёҳии Тоҷикистонро дар самти муаррифӣ рақобатпазир намоем. зеро имрӯз ҳар як кишвари минтақа талош дорад, ки бо фароҳам овардани шароити мусоид таваҷҷӯҳи бештари сайёҳонро ба кишвари худ ҷалб намоянд. дар самти мукаммал намудани заминаҳои меъёри ҳуқуқӣ, дар самти истифодаи самараноки имтиёзҳои соҳавӣ аз ҷониби кумита дар соли 2022 чорабиниҳои зиёди тарғиботӣ, ташвиқотӣ, конферансҳо, форумҳои байналмилалӣ гузаронда шудаанд, ки бевосита барои иттилоотонии ҷомеаи ҷаҳонӣ вобаста ба иқтидорҳои сайёҳии ҷумҳурӣ мусоидат менамоянд. вобаста ба ин стратегияи рушди сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 барои соҳибкорон ҷиҳати ташкили инфраструктураҳои сайёҳӣ имтиёзҳо муқаррар намуда, ба ширкатҳои сайёҳӣ дар самти ташкили хатсайрҳои нави сайёҳӣ имконияти васеъро фароҳам овардааст.